муассисаи таълимии рақами 16 шаҳри Хуҷанд ба зимистонгузаронӣ омода мебошад. 4 сол аст ки муассисаи мазкур ба системаи ягонаи гармидиҳӣ васл шудааст. Бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд 18 тонна ангишт ва 8 метри мукааб ҳезум захира карда шудааст. Директори муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 16 шаҳри Хуҷанд мегӯяд, муассиса аз моҳи август инҷониб ба зимистонгузаронӣ омода аст. бо баробари ин пурра симхонаҳо ва роҳравҳо шишабандӣ карда шуда, чароғонкунии ҳар як симфо пурра ба итмом расонда шудааст ки мо имрӯз ба пуррагӣ барои зимистонгузаронӣ омода ҳастем ки ҳатто ба мо супориш кардам ки ҳатто пагоҳ ҳам мо омода ҳастем ки симхонаҳоро барои гармидиҳӣ шурӯъ намоем. бояд қайд кард ки соҳаи маъриф аз ҷумла мактабҳои миёна дар тамоми вилоят ба зимистонгузаронии имсола омода мебошанд. Ҳамчунин муассисаи таълимии рақами 1 ноҳияи Деваштич ба давраи зимистонгузаронӣ пурра тайёр аст. дар соли хониши 2020-2021 мувофиқи нақша чораҷоиҳо аз буҷети муассисаи мазкур 12 000 сомонӣ маблағ ҷудо карда шуда, ба он 15 тонна ангишт харидорӣ карда шудааст. муассиса имрӯз пурра бо системаи гармидиҳӣ марказонида шудааст. барои зимистонгузаронӣ шароитҳо муҳайё карда шудааст. пеш аз ҳама бо дастгирии падар модарон, бо дастгирии волидон ва шахсони саховатманд ки имрӯз муассисаи таълимӣ пурра ба системаи мутамарказонда гузаронда шудааст. ин муассисаи таълимии ноҳияи Деваштич дар соли таҳсили нав 1115 нафар хонандаро фаро гирифтааст. تعداد خوانندگان سال از سال زیاد شده ایستاده است. برای زمستانگذرانی مؤسسه از حساب خواجگی یاری رسانش ҳезум نیز ذخیره کرده است. از حساب باغ مؤسسه تعلیمی و حساب خواجگی به نام عبدالصمد قادرов فی شهرک در مؤسسه قریب زیاده از 10 کوب ҳезум ذخیره کرده شد که ما برای زمستانگذرانی آماده کردیم. موافق قرار حکومت جمهوری تاجیکستان باید مؤسسه‌های ساحه معارف در ردیف دیگر ساحه‌های خواجگی خلق به زمستانگذرانی تیاری همه‌جانبه باید بینند. گزارش گنجینه عالم و گلی حیا کمالزاده و نعیم جان ایوبов برای برنامه اطلاعاتی خبر.